хабарнигорони бахши узбекии Радиои Озодӣ мегӯянд донишҷӯёни Академияи Исломӣ дар Тошканд бо парик ва ё мӯи сунъӣ ба дарс меоянд. Сабабаш низ ин будааст, ки маъмурияти муассиса духтарони донишҷӯро бо ҳиҷобро намедиҳанд. Дар пайи ин маҳдудият ҳатто чанд нафарро аз академия хориҷ карданд. Чанд рӯзи пеш хабарнигорони Озодлик ба пойтахти Узбекистон рафта буданд ва аз назди бинои академия наворҳои ҷолибро сабт карданд. Қабл аз барнома дар ин мавзӯъ ман бо ҳамкорам Сироҷиддини Ислом суҳбат доштам ва нахуст аз ӯ дар мавриди муҳтавои навор пурсидам. ҳафтаи гузашта хабарнигорои мо аз Тошканд як навореро фиристоданд, ки дар онҷо муҳассилини Академияи Исломии Тошканд пеш аз даромадан ба донишгоҳ ба академия аз мошин берун меоянду сатраҳои худашонро, румолҳои худашонро кашида бар эвазаш парикҳоро мепӯшанд, ки хеле моро мутаҳайир кард, чун қаблан ин гуна таҷрибаро мо надида будем. ба ҳар ҳол пас аз он мо ба худи академия занг задем ва масъули академия суҳбат кардем. Ба гуфтаи ӯ дар Академияи Исломӣ формаи донишгоҳӣ, яъне либосҳои дунявӣ тақозо мекунанд, ки бипӯшанд. Барои ҳамин духтарое ки дар кӯчаву хона бо сатр ҳастанд, бо румол ҳастанд, маҷбуранд румолашонро кашида бар эваз ба ҷояшро парик пӯшанд. Ба ҳар ҳол фаҳмидем, ки ин таҷриба бори аввал аст. бо ба сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев эҳсос мешуд, ки муносибати мақомот дар нисбати дину диндорӣ нармтар гашта, ҳатто зиндониёни зиёде ҳам ба озодӣ баромаданд. Аммо аз монеаҳои ахир ба назар мерасад, ки мавқеи ҳукумат дар ин масъала бознигарӣ шудааст. Чунин буд суоли дигари ман аз Сироҷиддин. албатта пас аз сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев эътибор ба дин зиёд шуд ва Шавкат Мирзиёев гуфт, ки мо бояд нишон диҳем, ки маркази Ӯзбекистон маркази исломӣ аст. иҷоза дод, ки дар Ӯзбекистон маркази исломӣ боз шавад, марказҳои таҳқиқотӣ боз шавад, академияи исломӣ боз шуд. хуб маркази Бухориро таъсис карданд, ки албатта ин пешравиҳо аз ин пешравиҳо мардум хеле хушҳол буд. вале аз тарафи дигар як соли ахир ба гуфтаи кормандони ҳифзи ҳуқуқ беш аз 120 мадрасаҳои исломии ҳуҷраҳо, мадрасаҳои исломии ғайриқонунӣ бидуни иҷозат давлат, ки мо онҳоро ҳуҷра мегӯем, боз шудааст. ва ин ҳукуматро, махсусан полисро водор кард, маҷбур кард, ки ба ин масъала бештар эътибор диҳанд. ва пас аз он ҳамин сол моҳи июл шӯрои вазирони Ӯзбекистон як қарорро содир кард, ки тибқи он донишҷӯён, духтаро ва писарон наметавонанд бо либосҳои исломӣ анъанавӣ ба мактабу мадрасаву донишгоҳ бираванд. аз соли нави академӣ сар карда духтарон наметавонанд бо румолҳо ё сатр ба донишгоҳҳо бираванд. ин қонун албатта ба Академияи Исломӣ низ мутааллиқ аст. Сироҷиддини Ислом буд аз бахши узбекии Радиои Озодӣ, ки ба пурсишҳои мо ҷавоб дод.